Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубен назин. Духтара ҷои Нурия омадагем, ҳам қадвойкои хушровардагиай, аҷоибот фасонакай. Духтара ангоркай, материалш качествои зурай, размеро стандартай. Материалш шушта мепушдаги чизай 46, 48, 50 пушакода мешава. Юбка қатъи свитер. Юбкаро ба дига чӣ пӯшида метонем, свитершон отдельно пӯшида метонем, нигинак дора, киса дора, я ба болотар кисаша нишон дем. Ина духтаро киса доштай. Ҷои телефонмони хушрувад 320 сомон, бозори Коровон, 7 дарвоза, 4 қатор. Бирин чӣ фасонай духтаро, аҷоиботай. Ва духтаро идои кара бинед чӣ хушрувакай. Ду тарас светка дорай? Сери дора духтарако, байни цвет дигариш. Аҷоиб хушру. Бори навай, нархш 350 сомон да ҳама ҷо да шумо чанда? 280 сомон двойкай духтаро качествои зурай. Ина касе доставка мехоҳ марҳамат, рақамҳои савдогар дар рӯи экран метонен, ватсапшон дар омада заказ кунед. Духтарако айни аксияи удафинашон курткаҳо кам мондагиай. Чанд сомон? 200 гуфтед 250? 250 сомон духтаро ду тарафа ина рас духтарони. Айна ям 250 200. Ина яшам 250 сомон. Ирам аҷоибот хушрувай. Ина касе куртка дар корай марҳамат. Алака ирӯзпага сезони курткаҳои беостин мешава. Ина ду тарафа ин тарафшам мепуша, ҳар ду тарафшам хушрувай. Духтарако нигоҳ кунед чӣ двойкои фасон омадагиай, аҷоибот хушру. Нархошон бори Корея, модели ин Корея нависагия мана духтаро. Бори гуанжоя яъне аҷоиб хушрувай. Туникошон отдельно пӯшида метонен, ё ки жемпиршон отдельно пӯшида метонен. Нархошон 350 сомонай. Ина танай фурӯшанда да худашдам ҳастай. Аҷоиб фасонай. Жемпирия бо ҳама чиқати мепӯшен хушрувакан. Бежви сиё сери, молочни сери, чоми семи, сери пасту баланд, хулоса ҳар намудаш ҳастай. 10 расветка дора, на качествошон беҳад хушрувай. Бори гуанжоя хубӣ дора ки патушки намекуна, ягон чи намешава. 350 сомон. Духтарако аксияи Нурия давом дора. 250 сомон куртош аст, 200 сомон жемпирош аст, 300 сомон жемпирош астай. Инҷо обзор мекунам, чизе махкул аст, скриншот карда дар WhatsApp партен, заказ қабул карда доставка равон мекунанд. Бо я бурга сулоғар мефаҳмонам, бозори Коровон, ин 7 дарвоза, 4 қатор қатӣ медарен, аз тарафи дасти чап мешава. Ҳама виброи либосара доран. Баъд детскии распродаж доран. Сета мехаре, якта туҳфа мегирен. Ду дона мехаре, як дона туҳфа мегирифтай духтаро. Ай 20 сомон то 200 сомона либосои детски доран. На халатошнам аксия кардем, успет кунем духтаро.